ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. якум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Арман Царукян оиди реванш бо Ислам Махачев фикрашро баён кард. менеҷерам ба ман гуфт ки дар аввали соли оянда ман барои камарбанди UFC меҷангум. ман хеле шодум ва умедворам ки ба наздикӣ муҳорибаи маро расман эълон мекунанд. онҳо ба ман аллакай саҳна ва макони муҳорибаро гуфтанд. ин чиз ҳам ба мо ва ҳам ба UFC маълум аст. фикр мекунам ки дар давоми ҳамин ҳафта UFC муҳорибаи моро расман эълон мекунанд, гуфтааст Царукян. ва дӯстон, аз рӯи маълумотҳои буда, муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Ислам Махачев ва довталаб Арман Царукян муҳорибаи асосии турнир UFC 311 мешавад, ки рӯзи 18 январ дар Лос-Анҷелес мегузарад ва ин реванши онҳо хоҳад шуд. ана оиди Махачев бошад, пас ӯ низ барои саҳнаи 18 январ омода шуда истодааст. ва дӯстон, имрӯз оиди Ислам Махачев як факти аҷиб баромад. дар ин акс шумо Ислам Махачевро бо акаш Қурбон Махачев мебинед ва ин бародари Махачев дар ҳақиқат бо номи худ мувофиқ меояд, чунки ӯ худро қурбонӣ кард то ин ки додараш Ислам чемпион шавад. вақте ки Ислам бо гуштини самбо машғул буд ва дар мусобиқаҳо оид ба греплинг баромад мекард, қариб буд ки Ислам варзишро хотима бахшад, чунки варзиш ба ӯ пул намеовард. лекин бародари ӯ Қурбон ба дуюм кор ба кор даромад, то ин ки Ислам оиди пул фикр накунад ва ба варзиш машғул шудани худро идома диҳад ва дар натиҷа ӯ муваффақ шуд ва акнун Исламро дар тамоми ҷаҳон мешиносанд. дар ин акс Ислам ва акаш Қурбон дар хурдсолӣ ва ҳозир. варзигари маъруфи тоҷик, ҷангвари вазни 66 кг UFC Муҳаммад Наимов тамринҳои худро бо чемпиони пешинаи вазни сабук, ҷангвари бебоғ Ҳабиб Нурмагомедов пеш аз дебюташ дар UFC ба ёд овард. чанд соат пеш Наимов ана ҳамин аксро нашр карда як ҳафта то дебют дар UFC навишт ва чӣ гуна ки мебинем дар ин акс Ҳабиб, Муҳаммад, Абдулазиз ва Абубакар Нурмагомедов аст. ногуфта намонад ки баъди ин тамринҳо бо Ҳабиб, Муҳаммад Наимов ба муҳориба зидди Ҷейми Маларки баромад ва бо тариқи нокаути хеле зебо ғалаба ба даст овард. ҳамон муҳориба аввалин муҳорибаи Муҳаммад дар ташкилоти UFC буд. ҳозир бошад Муҳаммад Наимовро муҳориба зидди Каан Офли рӯзи 1 феврал дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ интизор аст. барои Наимов ин панҷум муҳориба дар ташкилоти UFC ва чорум муҳориба дар вазни ним сабук мешавад. якум муҳорибаи худро Наимов дар вазни сабук гузаронида буд. ана барои рақиби ӯ Каан Офли бошад ин дуюм муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. ҳам Наимов ва ҳам Офли ба муҳориба зидди якдигар баъди мағлубият мебароянд ва ҳардуяшон барои ғалаба мебароянд. барои ҳамин мо шуморо муҳорибаи хеле шавқовар интизор аст. мо ба Муҳаммад омодагиҳои хуби беосеб ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. шумо бошад дӯстон, фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.